ин гурӯҳи сайёри тиббӣ баъд аз намози ҷумъа дар назди яке аз масҷидҳои пойтахт афроди хоҳишмандро ваксинаи зидди COVID-19 мезанад. гуфта мешавад дар назди дигар масоҷид ҳам чунин гурӯҳҳо ба эмкунии хоҳишмандон машғуланд. дирӯз баъди намози шом баъзе аз намояндагони иттиҳодияи динии кишвар махсусан ходимони дин аз намозгузорон даъват карданд ки фардо дар вақти намози ҷумъа аз он хидматрасониҳое ки гурӯҳҳои махсуси сайёри тиббӣ вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳайё месозанд, аз он хизматрасониҳо истифода кунанд ва ваксин бигиранд. аммо дар бархе аз расонаҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ хабарҳо нашр шуд ки барои намозгузорон гирифтани ваксинаи зидди коронавирус ҳатмӣ аст ва дар сурати эм накардан онҳо ба масҷид роҳ додан намешаванд. афшини муқим сухангӯи кумитаи дин мегӯяд ин хабарҳо асос надоранд. мутаассифона баъзан дар матбуот ин хабарҳо то ҷое таҳриф шуданд ва воқеият ин буд ки имрӯз аллакай худи шумо воқиф гаштед ва шоҳид будед ки намози ҷумъа дар фазои бисёр хуб мусоид баргузор шуд ва аслан он сару садоҳое дар мавриди ин ки гӯё бидуни он сертификати ваксина намозгузоронро ба масҷид ворид шудан иҷоза намедиҳанд асос надошт ва озодона намозгузорон дар намози ҷумъа ширкат варзиданд. дари масҷидҳоро дар Тоҷикистон моҳи марти соли 2020 барои 2 ҳафта ва баъдан аз 18 апрели соли гузашта то 1 феврали имсол бастанд. дар Тоҷикистон ҳудуди 4000 масҷидро расман сабти ном карданд. масъулини кумитаи дин мегӯянд намозгузорон низ дар қатори дигар қишрҳои аҳолӣ метавонанд ба таври ихтиёрӣ ваксина бигиранд. Амриддин Олимов, Радиои Озодӣ, Душанбе.